хора бисёрҳо савол додастанд, ки истар маҳкам шуд чӣ. ина бародаро рӯзи ҷумъа синимат кардагӣ, морам 4 синимат мондагӣ олиам истодай. Бародаро гуфтастанд, ки мақсад ба соати уҷа баъди абед гузарондана сар мекунанд ба соати Америка як ҷоям уҷа. Хеле сар мекунем баъди ҷада бародаро. Ина канали ма ҳастай, ҳамаи чиё ҳастай ҳаминҷада. Чӣ навгирае кишид ҳаминҷада мегумтон. Ина қатъи менеҷер гап задагиян. Гуфтагия, ки мақсад рад скажи в группе, что деньги придут, они все в панике. Напишите, пожалуйста, пусть успокоятся люди. Ина Чарлз гуфтагия, менеҷери ҳаму Эстар гуфтагия, ки не переживайте, сегодня придёт деньги. Мақсад мега, ки имрӯз сум мегзара, мега переживат накунед, сумои ҳамотон мегзара, мега. Ина хай бародаро бо группаи мо на $3361 синимада, $1018 где-то $5000 синимада мондагиян. Хай ина чизе ки ҳастай гуфтум то бародаро. Ина хумам 4 синимада мондагиём. Вале наомадай. Хай ждат мекунем то бега бародаро. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошен, ҳамаш дар дасти Аллоҳай. Хай сабр кардан дар корай, дар паноҳи Худо бошен.